ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон гурзавои тангин аст ки соли бароишаш 2010 солае ки судишура мегӯяд бензини холия. абё моторша 1 литри простой гуфтааст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин состояние, радной краска, салон тоза. ҳуҷҷат дорам мегӯяд ки нагуфтиянд чақа, ҳуҷҷат дорам мегӯяд, ҳолати мошин мегӯяд беҳади ба тоза, задагӣ пусидагӣ надорад, краскаш радное, баллонаш мегӯяд пачка. яъне ки 2010 гурзавои тангин бо нархи 55,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мегӯяд бо арзонам кадам метавонем, мегӯяд омада аз пеш бинем, мегӯяд мошин бе ягон расход, бе ягон камбудӣ. 55,000 мегӯяд бо савдо ҳам мешавад. ба кадоми шумо ки маъқулаи харидор ки бошед, рақамошон мегафон аст, дар ин рақамошон имо, ватсап, пайваст дорад. метавонед ки дар рақамошон занг зада бештар маълумот гирем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. румиддӯстони азиз, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. марҳамат, дигар маълумоташ гирем. агар шумо давомахали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира бошад барои реклама кардан, марҳамат, сурат маълумотро роя кунем, фурӯш рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи седан соли бароишаш 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абё моторша 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Opel Sedan 93 сол, 1 сола ҳуҷҷат, 4 баллонои нав мегӯяд, центр замок дорад. мошин мегӯяд бениҳоят зуд, яъне ки состояние беҳтари 93 сола, яъне ки ранги 94 состояние. мошин нахадо мегӯяд мефурӯшад бо нархи 21,000 сомонӣ, бо ягон сумша арзонам када метавонем, мегӯяд соҳибуш. салоншам тоза, радной краскам вишнови сурхай. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ба кадоми шумо ки дӯстон дар кор ҳастед, номерошон дар поён ба вавилон навистагӣ аст, 918 марҳамат, тамос гиред. шумо дам агар амхали мабодо мошинои фурӯшии хона, замин, квартира бошад барои реклама кардан, метавонед ки суратош қатъи маълумотош дар номерои ватсапи мо рӯя кунед, рекламаш мегузорем. лайкора дар як надорем монем ва навори моро дар ватсапи мо силкаша падиса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Mercedes-Benz C-Class Sechkai сафед соли бароишаш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абё моторша 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин, 4 диска, 4 электропакет, 4 баллонои 80 фоза, 1 сола ҳуҷҷат, салон тоза. мошин мегӯяд беҳад тоза, яъне ки нахадой омада аз пеш бинем, мегӯяд, яъне ки маъқул тошуд арзон када метием, мегӯяд соҳибшон. нархшам мегӯяд 43,000 мегӯяд, бо савдо ҳам мешавад. мошин мегӯяд бе ягон расходай, 1 сола ҳуҷҷат кардага, 4 баллонош соза мегӯяд, навай дискамаш маладёжнӣ. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. номерошон 501 навистагӣ аст, 43,000 сомонӣ арзона мешавад. марҳамат, занг занед. агар шумо мошини хар бошад, дар комментаре нависед ки кадом марка, кадом солаш. дӯстони азиз, мо мошини гуфтагии шуморо ҷудо карда мемонем. фақат танҳо дар таги видео, дар таги комментаре нависед. дар имо ватсап нанависед ки мо дар хел мошин дар кора, хел нагӯед. илтимос фақат дар таги видео нависед. мо албатта мошини гуфтагии шуморо ҷудо карда мемонем. фақат шумо сабр кунед, лайкора дар як дора монед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон бояд тайга аст. Mercedes-Benz C-Class Sechka соли бароишаш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. радной краска сафед, абё мотораш 1.8 литр, коробка механика, мошин мегӯяд состояние беҳтарин. мошин мегӯяд 4 диска, 4 баллонои нав мегӯяд, салоншам тоза, электропакет, магнитофон, ҳамаи чизои радноиш кор мекунад. бо хай маълумоти пураш дӯстон, як бор дигар мегирем. мошин яъне ки ранги объёмни, кадаги объёмни ҳаст. бардорон хел маълумотай. номерош номерои фасон аст, яъне ки қатишон метия намета, иша ягон чӣ гуфтагӣ нест. нархи мошина мегӯяд 53 та мегӯяд, бо савдо мешавад.
ягон Каролам боша мегад алиша мекунем. Каролае ки яъне ки коробкаша мегад автомат боша мегад алиш мекунем. Мошин мегад ягон сомон мегад расход надора мегад 53 та мегад арзон мешавад, не ки мошин бе ягон расхода қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа. ба кадоми шумо ки маъқул аст рақамошро навистага марамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастед бо адрон ваз 21061 соли барои шуш 1999 сол гуфтааст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбио моторш 1.6 литри пластик, коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. радной краскаи мошин мегад нахадоб. мошин мегад газ бензин 100% кор мекунад. аккумулятори пачка мегад мондаге. балоноша мегад навай газ бензин ҳардаш кор мекунад. редуктори ваям мегад редукторша мегад нав задагасте. опши мега ки мошин 100% мега сум дара кора бо нархи арзон мефурӯшем. нархи мошина мега 6500 сомонӣ мега бо ягон сумша арзон мекунем. срокшра тоқа суми холӣ дара кора мега мошин боша дар территорияи шаҳри Душанбе 6500 сомонӣ. ба кадом токи маъқулай марамат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастед бо адрон ваз 21015 ҳастад ки мошинои советскии молодёжни соли бароишаш 2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбио мотоша 1.7 литр гуфтааст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахаду беҳтарин. радной краскам хел серебристи, 4 та балонаи 70%, 4 дискаҳои худаш, салоншам тозае, хадавои миёна мошин мегад нахаду. нашуд пусидан ва ҳуҷҷат ин чизо ягон маълумото несте. кадомтон агар ҳамахари мошин мехарем бо тамос гирифта мепурсем. нархи мошина мега 11000 мега бо савдо ҳам мешавад. омада аз пеш бине мегад ба телефон савдо накне мега соҳибшон. хоб баъдо чӣ маълумоте ки соҳибшон додагаста бо ба шумо пешрӯ кардем инаша вибратша худатон шумо кунем, яъне ки назди капода мегад савдо мешавад ба телефон не. мошин бошад дар шаҳри Бухтар қарор дорад. ба кадомтон ки маъқул аст номерошро мегафон навистагааст марамат тамос гиред. лайкҳои бепула моне дариқ надорем. агар имкон бошад навори моро дар ватсаби мотор падиса каред чӣ мошине ки дар коред нависед албатта гуфтагитонро пешкаш мекунем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастед бо адрон бояд тагааст Opel Astra F ҳаст ки дар кузуфи седан инам хали свет соли барои шуш 1993 солае. бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбио мотора 1.8 литр гуфтагааст соҳибшон. коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска дорад, 4 та балонаи 60-70%, салон тоза, мошин нахаду, дискаҳои соз, яъне ки микрофонаш кор мекунад. нархи мошина мега 23500 сомонӣ мега бо савдо мешавад. вариантҳои алиши ҳам ҳастай. ягон опелои караван ки опелои хчб гоша мегад алиш мекунем. ин боша седан варианти алиши караван ё хчб ё ки фақат сумкати. кадоми сумкати мегира мега бо арзонтар мекунем мега мошин боша дар пойтахт территорияи шаҳри Душанбеда қарор дорад. хоб баъдон бисёр гап намезанем. ба кадомтон маъқул аст номерошро мегафона кор мекунад. марамат срокшро тамос гирен. тоқа одамони мехаридагӣ мега ё ки алиш мекардагӣ мега беҳуда мега нороҳат накунад. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастед бо адрон тагааст Opel Astra F ҳаст ки дар кузуфи седан соли барои шуш 1993 солае ки неки ранги 95-96 кадагиан. бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбио мотораш 1.6 литри пластик, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балони 80%, 4 та қалпакҳои худаш, танировкаш мега 8 моҳи дига, яъне танировка ақибша гӯша 8 моҳи дига мега срок дорад. мошин мега 100% мега бе ягон камбудӣ хайбо омадани мошин, яъне ки расходош кадагиа. нархи мошина мега 20000 сомонӣ мега, не ки нархи ахиронша мега 20000 сомонӣ. 97 сол нархи ахиронош дига арзонша нагуфта. хай мумкин айни аз капоти мошин ягон чи арзон кунанд. мошин дӯстони азиз мега ё ки дар шаҳри Кӯлоба мега ё ки дар шаҳри Душанбе, барое ки ами шаҳри Душанбе Кӯлоб мега меравам. хай бо занг занен 20000 сомон номерошро дар поён навистагааст вавилон дар шаҳри Кӯлоба мега ҳозираша, яъне ки Душанбе бо миёя. марамат кадомтон агар мехаред 20000 сомон нархи ахиронша мега тоқа харидор марамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастед бо адрон бояд тагааст Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи сафед соли барои шуш 1994 солае ки судиш фурӯш мега дизелае.
объем моторш 2 литр, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ аст. Электропакет 4 та баллонои простой мега 50%, магнитофон ҳамин хел сафедаи света дошт. нархи мошина мега 25000 сомон мега неки нархи ахирон шуда дигар ягон сомон арзон намешавад. 25000 сомони 94 сол дизел, объем моторш 2 литр буда дӯстон азиз, яъне ки ҳамин хел маълумот. мошин бошад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. нархи ахирон шуда мегӯяд мошин мегӯяд нахадое омада аз пеш бинен. ба кадоми шумо агар ки маъқул бошад маромат рақамошон навистагӣ аст, метавонед пурра маромотро аз рақамошон гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Daewoo Nexia аст ки свети сафед соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторш 6 литри простой гуфтааст. коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 баллонша мега нав задагӣ аст, ки сатсияи нав мегад хаддавои кадагӣ, раднои краска сафед, диска, салоншам тоза, нахаду хай намин хел сатсияи чи хеле ки дар сурат мебинед намин хелияй чухоли нав задагӣ аст. мошин мегад нахаду омада аст. бибинед салоншам мега сум дар кудай тоқа вариантҳои сум мегад арзон када метиҳем. нархи мошина мега 11000 мега бу арзона мекина мега номерошо мегафон. дӯстон хай ба кадом то маъқул аст, бисёри бад гап намезанед, барое ки монам хаста шудем гап задан. ина рақамошо навистагӣ аст, маромат тамос гирен. аз шумо хоҳиш мемонад ки лайкҳоро гузоред. мошин бошад дар шаҳри душанбе срочно тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Daewoo Tico аст ки навхели свети сурх соли барои 1996 солае ки бензини холия мегад сӯриш. объем моторша 0.8 литр экономни простой мегад. коробкаш механикаи, мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. сатсияи мошин мегад беҳтарина мега бе ягон расход. 4 диска, 4 баллонои нав дорад. салоншам тоза, краскашам бе ягон расход. электропакет, мошин нахадо мега омада аз пеш бинед маъқултон мешава мега соҳибош. нархи мошина мега 15000 мега бо савдо ҳам мешавад. бо қадишам яъне ки телевизорча ай боло дорад. 15000 сомон бо арзона мешавад. мошин бошад дар шаҳри Регар, шаҳри Турсунзода қарор дорад. ба кадомитон ки маъқул аст номерошон 5 навистагӣ аст, маромат занг зада пурра маълумоташа гирем. фақат шумо дастгирии лайкотон намонед, яъне ки видеонавора дар ватсапимотон подписа кунед. мошини фурӯшӣ аст баъдон бояд тагӣ аст Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи навхели сирхи сиядиқ соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторша 8 литр гуфтааст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахаду 100% мега соҳиб шум. 4 та электропакет, 4 та диска, 4 та баллони 80%, элеганс, салонш мебелни, скамейкаош нав, мошин мега обшим нахаду ки хелай дасти як одам нагаштагӣ аст, бе ягон камбудӣ, бе ягон расход мега соҳибош. чӣ маълумоте ки аст ҳамаро мо ба шумо пешниҳод кардем. нархи мошина мега 35 та мега бо савдо ҳам мешавад. тоқа дар назди капоти мошин омада аз пеш бинен мега бо арзон када метиҳем мега соҳибош. мошин бошад дар шаҳри бохта, шаҳри қурғонтепа қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошо тисела кор мекунад, метавонед ки тамос гиред. мошин 96 солае 1.8 литр бензин газ ҳардаш ҳастай. мошин нахаду. шумо дам агар хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, мағоза, гов, мол чизе ки набошад барои фурӯхтан, маърамат сурат маълумот шарои кунед, мо фурӯш там мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.